Салом дӯстдорони Барселона, умедворам ҳама хубеду хуш ва табҳоятон болида. Қабл аз он ки чанд хабари тару тобро барои шумо пешкаш кунем, бароятон таби болида ва барори корро орзу дорам. Имрӯз бошад бозам дар бораи Суперлига, аниқтараш дар бораи даст кашидани дастҳои Премер-лигаи Англия аз лоиҳаи Суперлига ва омадани Ccылкаи Агуэро ба Барселона суҳбат мекунем. Дӯстон, пеш аз омода кардани ин видео имшаб боз бисёр хабарҳо баромаданд ки махсусан дар бораи Суперлига. Оно ҳамин агар то баромадани ин видео ягон чизи дигар иваз нашавад, хуб аст. Агар иваз ҳам ки шуд, то ман шуморо дар телеграми барсатиҷӣ ҳатман огаҳ мекунам. Ссилкаи телеграм дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Барселона дар 31-ум тури чемпионати Испания Хетаферо дар майдони худ пешвоз мегирад. Дар 11 бозии Ла Лига дастаи каталонӣ ҳамагӣ як маротиб мағлуб шудааст, аммо мағлубияти асосӣ бар зидди Реал буд. Пеш аз он Барса 6 маротиб пайҳам ғолибият ба даст оварда буд, лекин ғолибият дар ҷоми Испания ба Атлетик Билбао таби бозингарони Куманро болида сохт. Ба ғайр аз ин Барселона то ҳол барои чемпион шудан дар Ла Лига бо Атлетико Мадрид ва Реал рақобат мебандад. Дӯстони мо аз 1х дар ин бозӣ коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунад, аммо ман бошам дар он ставкаимонам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1,163. шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Инчунин ҳамаи онҳоеро ки регистратсия мекунанд бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонуси интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. ин лоиҳа ҳамагӣ як рӯз умр дид, ё аниқтараш зинда дар гӯраш карданд. лоиҳае ки як рӯз фифа ва уефаро дар ҳолати шок монд. ҳарчанд Флорентино Перес ҳанӯз расман аз барҳам додани Суперлигаи худ эълон накардааст, аммо акнун дар ин рӯйхат ҳамагӣ 6 даста монд, зеро 6 дастаи англисӣ аз қабили Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенхем ва Челси эълон доштанд ки дар Суперлига ширкат намекунанд. пеш аз ҳама ин корро Челси кард. шояд Абрамович баъди он ки автобуси футболбозон дар назди варзишгоҳ мавриди ҳамла қарор гирифт, тасмим гирифт ки дар ин лоиҳа ширкат накунад. ба дунболи Челси грандҳои дигари Англия ҳам як аз иштирок накардани худ дар Суперлига дарак доданд. ширкат накардани Миланро журналист Фабрицио Романо расонаӣ кард, аммо ҳанӯз роҳбарияти даста расман чизе нагуфтааст. Ювентус бошад ҳанӯз дар рӯйхат боқӣ мемонад, зеро Анелия ҳамроҳ бо Перес яке аз таъсисдиҳандагони Суперлига мебошанд. Флорентино Перес, президенти Реал ва Суперлига, дирӯз дар як суҳбат гуфтааст ки розӣ кардани президенти Барселона Жоан Лапорта барояш мушкил набуд. ман дар ин бора ба ӯ муроҷиат кардам ва ӯ розӣ шуд, зеро ӯ одами бафаҳм аст. ин лоиҳа аслан барои Барселона лоиҳаи фоидаовар аст ва Барселона бояд аз он истифода барад. Барселона мушкилоти молии бузург дорад ва ширкат дар Суперлига метавонад бархе аз масъалаҳои молии клубро ҳал кунад. Перес дар идома гуфтааст ки мо бо мардум чӣ будани Суперлигаро мефаҳмонем. ин на он таврест ки баъзеҳо фаҳмонида истоданд. аз нигоҳи бархе аз коршиносон Суперлига ҷудо кардани бою камбағалҳост, аммо дар асл мо футболро наҷот додаем, зеро футболи муосир айни ҳол ба мушкилоти ҷиддӣ мувоҷиҳ шудааст ва онро бояд аз ин мушкилиҳо халос кард, гуфтааст Перес. бар тибқи хабари ТВ3 шомилшавӣ ва ё нашудани Барселонаро аъзои шӯрои директорони клуб ҳал мекунад. ба ҳар сурат ҳангоми имзои санад Лапорта як имкони ҷарима нагаштани дастаро баъди баромадан аз ҳайат мондааст. дар сурате ки аъзои шӯро ризояти худро барои воридшавӣ ба Барселона надиҳанд, дар ҳоле ки бархе аз дастаҳо барои ширкат дар чемпионатҳои дохилӣ аз Суперлига даст мекашанд. Ла Лига бо эҳтимоли зиёд ба дастаҳои худ иҷозати ширкат дар мусобиқаи дохилӣ медиҳад, албатта агар Суперлига умуман боқӣ монад. аммо агар се гранди футболи Испания ба чемпионати дохилӣ роҳ дода нашаванду Суперлига низ по барҷо монад, фикр дорем Ла Лига қурбу манзалати худро аз даст медиҳад. албатта дар ин сурат ба дастаҳои Севильяву Хетафе ё Реал Соседаду Валенсия шанси хуби чемпионшавӣ ва ширкат дар Лигаи чемпионҳо пайдо мешавад. аммо даст болои сина монда бигӯед ки кадоме аз мо ҳамин бозии Хетафи бо Реал Соседаро дар соати 2 шаб тамошо хоҳем кард. аммо дар ҳамин маврид Реал, Барселона ва Атлетико имкони дар чемпионати дохилии худ ширкат карданро доранд. чунончи маълум, таъсискунандаҳои Суперлига худи президенти клуби Реал Флорентино Перес мебошад ва Реал дар сархати 12 клуби таъсисдиҳандаи Суперлига меистад. аммо роҳбарияти Ла Лига ба он назар аст ки Суперлига умри дароз дошта наметавонад, зеро он бо пули қарзи бонк таъсис дода шудааст. гуфти ӯ гапо пули мардум аст, ҳарчанд ки Перес гуфтааст ки дар кӯтоҳтарин муҳлат пули бонк баргардонида мешавад, зеро ҳамаи ин ҳисобу ҳасад шудааст.
форварди аргентинии Манчестер Сити Серхио Агуэро ба аҳли оила ва дӯстонаш хабар додааст, ки тобистони имсол ба Барселона гузариш мекунад. Аслан ин ба истилоҳ сагаи гузариши Агуэро ба Барселона чандин вақт аст, ки идома дорад ва бошад, ки ахири нуқтаи охираш бошад. Бо гузаштан ба Барселона шояд Агуэро дар ҳамин ҷо фаъолияти футболбозиашро ба итмом расонад. Албатта агар ягон дастаи арабӣ ё амрикоӣ хостори дар сари пирӯҳо дидани ӯ дар ҳаёти худ набошад. Лоиҳаи ҷамъоварии истораҳои футбол дар Чин ба поён расид ва акнун ҳои футбол ё ба Арабистон мераванд ё ба Америка. Воқеан Давид Бекхэм зид нест, ки Агуэро дар Интер Майами корнамоии худро идома диҳад. аммо бо гумони ғолиб Серхио дар Барселона ба ин корнома анҷом бахшидани аст, зеро бар тиқи гуфтаи худи ӯ шартномаи корӣ ба муддати 2 сол баста мешавад ва то ин маврид сину соли бозингари аргентинӣ ба марзи 35 мерасад, ки метавон бутсаи худро ба мехtovехт. Ҳарчанд ки Роналдо дар ҳамин сину сол мисли тир медаваду мисли самолёт мепарад. Ибрагимович бошад дар 39 солагии дигарбора ба мунтахаби Швеция даъват шуд. Аммо бо ҳамаи бузургии Ибрагимович асту нагуфти русо тем боли Роналдо. ӯро барои пайдо кардани боз як умили дигар барои нарафтани Месси ба даста меоранд. чунончи бурҳо гуфтем, ин ду нафар хело дӯстони наздиканд ва Серхио метавонад дар розӣ кардани Месси нақш бозад, аммо бозам Куман метавонад ӯро хуб истифода барад. ин дар ҳолест, ки сару садоҳо атрофи рафтани Усман Дембеле вақтҳои охир хело зиёд мешавад. овозаи омадани Холланд ҳам аз ёдҳо меравад. гуфти Момаи Нозукбӣ пай Депай Кукайҳо канда шуд. дар ин сурат Агуэро метавонад сегонаи хати ҳуҷуми дастаро якҷоягӣ бо Месси ва Гризман ташкил кунад. яке диди, ки Агуэро аз беҳтарин нишонзанҳои Ла Лига шуд, гуфти Игнат Петрович да чем чорт нишутид. барои имрӯз тамом дӯстон, агар андешаҳо дар ин мавзӯъ доред, ҳатман нависед ва мо онро расонаӣ мекунем. бовар кунед, фикру андешаи шумо барои мо хело заруранд. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.